боз як хушхабар аз барномаи Ормон. соли 2021 боз як духтарчии 2 сола Хуршедзода Мадина бо ташхиси нуқсони модарзодии дил, нуқсони таввории байни медичагӣ дар маркази бемориҳои дил ва ҷарроҳии дилу рагҳои вилояти Суғд бо муваффақият ҷарроҳӣ гашт. амалиёти тиббӣ санаи 25 майи соли 2021 бе ягон аварис гузашт. маблағ дар ҳаҷми 26 000 сомонӣ барои пардохти хароҷоти ҷарроҳии дили кӯдак дар муддати кӯтоҳ тавассути барномаи хайриявии Ормон ҷамъ гашта пурра пардохта шуд. тибқи иттилои табибон, дили кӯдак дигар ягон нуқсон надорад. ҷисмаш солим гаштааст. чанде пеш расмҳои пас аз ҷарроҳии духтарчаро аз волидайнаш пайдо намудем. кӯдак пас аз гузашти 6 моҳ андаки вазн гирифта, ҳоло сиҳату саломат дар ноҳияи Зафаробод қарор дорад. модари духтарча Иҷобат Нигматуллоева ба ҳар нафаре ки дар роҳи шифоёбии кӯдак дасти имдод дароз намуд, дуруд ва сипос мегӯяд.